дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар мавзӯе гап мезанем ки аз 1 январ дар Федератсияи Россия чӣ тағйиротҳо ворид карда шуд. Тағйиротҳо дар Федератсияи Россия ба ҳама ва қариб дар тамоми соҳаҳои ҳаёт таъсир мерасонад. нархи ҳадди аққал сигарет, яъне ки аввалан шурӯъ карда аз сигарет тамоку бисёри нафарҳо истифода мебаранд. нархи тамоку дар Федератсияи Россия қимат шид баробар ба 112 рубл. ва дуюмин тағйирот оиди нархи метроҳо. нархи чиптаи метро дар Москав ҳамакнун 61 рубл шуд ва арзиши абонентӣ низ боло рафтааст. яъне ки бисёре аз муҳоҷирое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, қариб ки 90%-ош ба метроҳо гашту гузор мекунанд ва ин нархи метроам дар Москав қимат карда шуд. аз моҳи январи соли 2022 арзиши кадастрасии манзил дар Москав 21% андоз, аз манзилҳои Москав 10% афзоиш меёбад. аз 1 январи соли 2022 на танҳо шаҳрвандон метавонанд тавассути низоми пардохти зуд ба ҳамдигар пул фиристанд, балки шахсони ҳуқуқӣ, соҳибкорони инфиродӣ ва ашхоси алоҳида низ метавонанд ин корро истифода баранд. нафароне ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро доранд ва беш аз 1 миллион рубл дар суратҳисоби бонкии худ доранд, бояд аз даромади фоизи андоз супоранд ва бонкҳою муштариёни онҳо барои пинҳон кардани маълумот ҷаримаҳои нав хоҳанд супорид. яъне шахсиятҳое ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро доранд ё чи шахсиятҳое ки рускиян дар суратҳисоби худшон 1 миллион рубл дошта бошанд, агар бояд аз 1 миллион рублшон андоз пардохт кунанд ва дар ҳолати насупоридани андоз ё пинҳон кардани маблағи худ аз тарафи мақомотҳои Федератсияи Россия ҷаримаҳои калон таъин карда мешавад. ва инчунин тағйирот боз аз 1 январ муҳоҷирони кории ғайриқонунӣ метавонанд аз Федератсияи Россия ихроҷ ва корфармоён 800 000 рубл ҷарима карда шаванд. яъне шахсиятҳое ки бепатентен айни ҳол эҳтиёт кунен, ё ки бирен патент кунен, ё ки аз Федератсияи Россия бибурен, чунки аз 1 январ аллакай шурӯъ карда тамоми корфармоё, тамоми корхонаҳоро рейдҳо ташкил мекунанд ва дар ин рейдҳо ки ҳар касеро дастгир мекунанд, ҷарима ва депортатсия нисбати ӯ сазовор медонанд ва соҳиби корхонаро боша 800 000 рубл ҷарима мекунанд. ва инчунин тағйирот оиди фурӯши спиртҳо, яъне ки машруботҳои спиртӣ. дар ин борарам дар Федератсияи Россия чӣ хеле ки медонехтон дар мағозаҳош ё ки дар дигар ҷоҳош барои фурӯши тамоку ё барои фурӯши машруботҳои спиртӣ паспорт мепурсанд. ва дар ҳамин борарам қонун ҷиддитар карда шуд. қонуне ки аз 18 сола буд, ана ҳамира 21 сола карданд. аз инҷа пас барои шаҳрвандо 21 сола бошанд, баъдан машруботҳои спиртӣ ё ки тамоку ба фурӯш дода мешавад. тамошобинони азиз, ин буд як чандин тағйиротҳое ки шурӯъ карда аз 1 январи соли 2022 дар Федератсияи Россия дар амал пайдо шудагиянд ва дар амал рафта истоданд. ва мегзарем ба қисми дигар ахборот. автовази Федератсияи Россия вориди бозори ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. ширкатҳои мошинсозӣ аз ҷумла автовази Федератсияи Россия тавлиди муштарак дар Тоҷикистон ҳастанд. ба гуфтаи намояндаи тиҷоратии Русия, Чин дар ин бозор ҳамчунон пешсаф аст, аммо тавлидкунандагони Русия тамоми имкони пешниҳоди маҳсулоти рақобатпазирро доранд. ширкатҳои бонуфузи мошинсозии Русия тасмим доранд дар Тоҷикистон марказҳои дилерӣ таъсис диҳанд, то дар оянда ба тавлиди таҷҳизот дар дохили ин ҷумҳурӣ даст зананд, омадааст дар хабарнома. ба гуфтаи намояндаи тиҷоратии Федератсияи Россия, Чин дар ин бозор ҳамчунон пешсаф аст, аммо истеҳсолкунандагони Русия тамоми имкони пешниҳоди маҳсулоти рақобатпазирро доранд.
ва инчунин қайд намуданд ки дар ояндаҳои наздик фурӯшгоҳи автоваз дар душанбе ифтитоҳ карда мешавад, яъне ки ширкатҳои дилерӣ барои фурӯши запчастҳои мошинои Федератсияи Россия оста оста дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бозори ҷумҳурии Тоҷикистон ширкатҳои дилерии автовази Федератсияи Россия ворид мешаванд. дигар ахбороти мо оиди вазири нақлиёт ба таҷдиду сохтмони роҳҳои маҳаллӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дода шавад. вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми табрикотиаш ба соли нави мелодӣ қайд кардааст ки соли сипаргашта, яъне дар ҷашни 30-солагии соҳибистиқлолии кишвар, дар қатори дигар соҳаҳои заҳматкашону маҷмӯаи нақлиёту роҳ низ ба дастовардҳои зиёд ноил гардиданд. ба гуфтаи Азим Иброҳим, вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, нисбат ба соли гузашта зиёд гардидани ҳаҷми боркашониву мусофирбарӣ, содироти маҳсулоти ватанӣ тавассути роҳи оҳан, таҷдиду сохтмонии роҳҳои автомобилгард аз ҷумлаи ин дастовардҳоянд. Азим Иброҳим, вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кардааст ки раиси ҷумҳур дар паёми имсола ба маҷлиси олинақлиётчиону роҳсозони кишвару вазифадор кард ки дар давоми солҳои 2022 то 2026 зиёда аз 100 километр роҳҳои мошингард ва 1000 километр роҳҳои мошингар, 53 пул, 7 нақб ва 5 долони зидди тарма бунёд карда шаванд ва қисми зиёди онҳо дорои сатҳи байналмилалӣ мебошанд. яъне ки 1000 километр роҳҳои хуб ба истифода дода шаванд, 53 купрукҳо ва 7 туннел ва 7 долони зидди тарма. зидди тарма гуфта чиро дар назар дорем? Дар роҳҳои хуҷанд бисёри нафарат медонем ки туннелчаакҳои майда кардагиянд, ба монанди ана ҳамво боз дар ин сол зиёд карда шавад барои пеш гирифтан аз фаромадани тармаҳо ва бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2022 то соли 2026 бояд ки амалӣ карда шаванд. ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем ва то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.